Салом дӯстони азиз, имрӯза мавзӯи мо дар бораи нӯшкии плитаи яктага, дутага, мақсад ҳамин мечтоҳо агар аҳамият дода бошед, ҳамин нӯшкиёшон тез об мешавад. Ана ки нигоҳ кунед, дидед? Анами алиминтай бо метавонед болт бизанед, контрагайка мекунед, хе болтҳо дароз ки шитоби гармӣ ай ҳамисино бибуроянд. Ана нигоҳ кун, ман роҳ ба шумо нишон медиҳам. Инами ман айни и кришкаҳои газака, инами чизои алюминиу ай газан, ман хел гирифтагим нӯшкӣ кардагим. Ҳамиам метавонистам бо баландтар кунам, бисёр хубтар мешид. Неки хай ҳамихи кадемаш. Ана дӯстон, агар ай шумо ки ҳами хеле шикоят боша нашод тез овшидани нӯшкии ҳами, ана метавонед ҳами чиза истифода баред бародаро. Ҳами нӯшкие ки мисол чихеде ки дидестен. Болтам метавона шида, метавона кирпич моне, метавоне ки ҳамиҷоро чӣ кадан гире шкоф кунен. Ана бо метавоне ки мисол ҳами кришкаи такша гире барои мақсади гап ки ҳами гарми ҳами дарам бояд ҳам хеле озод бибурояд. Вақте ки 4 дапа туличат мекунем, мештара гирён мекунем, тенсиб сирх меша, гарми да ҳамун даран меиста, симотуна қоқ мекуна. Анам я гуфтам ба шумо бифаҳмонам. Хоб, зинда бошед. Раҳмат ки бо мо ҳасте. Бо урусиш қатъиян мефаҳмонем. Бо диққат гӯш кунед, тамошо кунед. Раҳмат барои просмотртон.